салом бинандагони гиромӣ, барномаи сиёсӣ, ҳуқуқӣ ва таҳлилӣ дар мавзӯи рӯзро аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонем. ҳоло бо олимон ва ходимони илмии Академияи миллии илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба мазмуну моҳияти Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамчун ҳуҷҷати сарнавиштсоз ва шиносномаи давлат будани он суҳбат меорем. аз ҷумла дар суҳбати мо иштирок доранд Маҳмад Раҳимзода, доктори илмҳои ҳуқуқшиносӣ, профессор, Ҷурахон Маҷидзода, доктори илмҳои ҳуқуқшиносӣ, профессор, Қодирзода Тоҳир, номзади илмҳои ҳуқуқшиносӣ ва Фотеҳ Расулов, номзади илмҳои ҳуқуқшиносӣ. хуш омадед ба студияи телевизиони Тоҷикистон. агар аз таърихи начандон дури қабули Конститутсия суҳбат кунем, аксарияти коршиносон бар ин назаранд, ки таҳияи лоиҳаи Конститутсия ба иродаи пешвои миллат, масъулиятшиносӣ ва ҷасорат, яъне харизмаи роҳбарии пешвои миллат марбут аст. бисёр ба маврид аст, ки дар оғоз, дар ибтидо дар ҳамин хусус суҳбат карда бошем. иҷлосияи таърихии 16-ами Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати 12 ҳалли масъалаҳои муҳими ҳамун замони кишварро амалӣ гардонд, ки дар ин ҷо нуқтаи асосӣ таҳия ва коркарди Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон буд. чунки сарвари тозаинтихоби Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби Олӣ Эмомалӣ Раҳмон дар ҳамин ҷо пеш аз ҳама ақидаи давлати дунявӣ, демократӣ ва соҳибихтиёрро пешниҳод карда буданд, ки ман ба ҳамин ақида ҳастам ва ин ақида аллакай ба ҳукми қонун даромад. 23 августи соли 1990 аввалин маротиба дар иҷлосияи Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон қонун дар бораи таъсис додани комиссияи конститутсионӣ қабул гардида буд. 23 июни соли 1993 Шӯрои Олӣ қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистонро дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба комиссияи конститутсионӣ ба қонуни 23 августи соли 1990 ворид гардонид, ки дар ин иҷлосия раиси тозаинтихоби Шӯрои Олӣ ҳамчун раиси комиссияи конститутсионӣ интихоб гардид ва комиссия ба кори худ шурӯъ кард. пешвои муаззами миллат аз таҳия коркарди конститутсия оғоз намуда буданд ва бибинед, ки ин комиссия аллакай дар моҳи июн як маротиба лоиҳаҳоро дида баромаданд, муҳокима карданд, ки ду лоиҳаи конститутсия пешниҳод карда шуд ва лоиҳаи ҷумҳурии президентӣ, лоиҳаи ҷумҳурии парламентӣ буд. дар иҷлосияи навбатии Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон моҳи июни соли 1994 моҳи июн аллакай лоиҳаи ҷумҳурии президентӣ пешниҳод карда шуд ва аз тарафи Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба воситаҳои ахбори омма пешниҳод карда шуд ва дар ин давра воситаҳои ахбори омма дигар ба муҳокима шурӯъ намуданд ва як маротиба аллакай тамоми мардуми Тоҷикистон ҷумҳурӣ оиди ин масъала бархурдор шуданд ва даври дуюм моҳи август аллакай қарори Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи қабул намудани қонуни якумин қонуни конститутсионӣ дар бораи райпурсии умумихалқӣ қабул карда шуд ва дар ин райпурсӣ пеш аз ҳама оиди қабули конститутсия ва интихоби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон буд. бевосита ин масъала вақте ки ба муҳокимаи умумихалқӣ пешниҳод карда шуд, дар давраи аввали ба воситаҳои ахбори омма пешниҳод кардан зиёда аз 1 миллион таклифу эродҳо ба комиссияи конститутсионӣ пешниҳод шуда буданд ва дар ин даври эълон кардани муҳокимаи умумихалқӣ эродҳо ҳама қариб ки барканор карда шуд ва 6 ноябри соли 1994 дар райпурсии умумихалқӣ ва интихоби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон конститутсия пеш аз ҳама бо 94%
халқи ҷумҳурии тоҷикистон 84.7% овоз гирифтанд ба тарафдории қабули конститутсияи тозаинтихоб, тоза навбунёд ва ин конститутсия амали худро ёфт. ду нуктае ки изҳор доштед. Якум ин ки пешвои миллат изҳор доштанд ҳангоми ё аснои таҳияи лоиҳаи конститутсия ки ман ҷонибдори давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявӣ ҳастам. Ва дигар ин ки конститутсия дар вазъияти ниҳоят ҳассоси таърихӣ дар рӯзҳои нахусти ба даст овардани истиқлоли давлатӣ қабул гардид. Пешвои миллат дарки ҳамин заруратро аз ҷониби мардум ба анҷом расонидани масъулияти бузурги таърихӣ меҳисобанд. ҳамин нуктаро чӣ гуна шарҳ додан мумкин аст, арзёбӣ кардан мумкин аст? қабули конститутсия дар давраи бисёр барои мардуми тоҷикистон бисёр як давраи ҷанги шаҳрвандӣ ки вуҷуд дошт қабул гардид ва ин ҳам пеш аз ҳама бо роҳбарӣ ва бо пешниҳоди бевоситаи ҷаноби олӣ ин сурат гирифт. хушбахтона 6 ноябр чӣ хеле ки хайр шуд, бо роҳи райпурсӣ соли 1994 конститутсияи нави тоҷикистон қабул гардид ки ин пеш аз ҳама барои давлати тоза пайдои тоҷикон зарур буд. зеро ки конститутсия ин барои таҳкими давлатдорӣ, барои пешравии ҷомеа, барои ба мӯътадил овардани муносибатҳои нави ҷамъиятӣ бисёр зарур буд. ва маҳз қабули конститутсия имконият дод ки мақомотҳои давлатӣ бунёд гарданд, ҳокимияти давлатӣ барпо карданд, шаклҳои нави ҳокимияти давлатӣ ки ба ҳамин замони соҳибихтиёрӣ ҷавобгӯ буданд қабул гардиданд ва ҳамаи ҳамин заҳматҳо ва ҳамаи ҳамин қабули конститутсия пеш аз ҳама ба ҷаноби оли президенти муҳтарами мо вобастагӣ дошт, чунки дар он давра роҳбари давлат шудан, давлатсоз шудан ва давлати парокандаро якҷоя карда, давлате ки демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ сохтан кори осон набуд ва ҳамаи ҳамин масъалаҳо дар конститутсияи тоҷикистон ҷой гирифтанд ва ин муносибатҳо ба воситаи конститутсия амалӣ гардиданд ва конститутсия роҳнамо шуд то ин ки ана ҳамин давлате ки мо имрӯз дар як амният, дар як сулҳ, субот зиндагӣ мекунем, ҳамаи ҳамин асос қабули конститутсия буданд ва ҳамаи ҳамин бо роҳбарии президенти муҳтарами мо ки ҳам вақт раиси шӯрои олӣ буданд, бисёр заҳматҳо кашиданд ва қабул гардид ва дар ҳамин конститутсия тамоми муносибатҳои ҳуқуқӣ, муносибатҳои сиёсӣ, муносибатҳои иҷтимоӣ, тамоми муносибатҳое ки дар ҷомеа ҳастанд нишон дода шуданд ва қабули дигар қонунҳо аз ҳамин конститутсия сарчашма мегирад ки барои пеш рафтани ҷомеа бисёр муҳим аст ва мусоидат менамояд. қабули конститутсия барои рушди давлатдории миллӣ заминаи иқтисодӣ, иҷтимоӣ, фарҳангӣ, ҳуқуқиро ба вуҷуд овард. изеда бояд ба он диққат диҳем ки то қабули конститутсия ма дар сохте қарор доштем ки ҳатто гӯем номуайянам буд, дуруст буд. анами сохтора мо дар конститутсия мушаххас муайян кардем, чӣ хеле ки дар инҷа гуфтам. мисол ҳамон агар ба меъёрҳои конститутсия назар афканем, мо дар онҷа мебинем ки аллакай давлати мо чӣ гуна бояд давлат бошад. мисол ҳуқуқ бунёд бошад, демократӣ бошад, иҷтимоӣ бошад, дунявӣ бошад, ягона бошад. таҷзияи ҳокимиятро муайян кардем ба қонунгузор, иҷроия, судӣ. дар кул мо тавонистем ки дурнамои инкишофи рушди давлатдоримона муайян кунем. аз ин чизи беҳ шуда наметавонад. то қабули конститутсия номуайяниҳои зиёде вуҷуд дошт, лекин умед доштем ки конститутсияро қабул карда новобаста аз ҳамон ҷанги шаҳрвандӣ мо умед доштем ва боварӣ доштем ки мо ба ҳамин гуна давлат омода мерасем. ва гуфтаҳои ҷаноби олӣ ҳам ҳамин буд. ман тарафдори давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявӣ ҳастам. аз инҷа мо ба дили пур ба ҳамин сохт қадам гузоштем. ва аз инҷо мо боз як бори дигар гуфтанӣ ҳастем ки барои рушди ҷомеа конститутсияи нави тоҷикистон як меҳваре буд ки дурнамои
سیاست اقتصادی، سیاسی، فرهنگی، حقوقی و سیاست داخلی و بیرونی کشورمون معین کرد. تشکر. در مجموع دورنمای رشد دولتداری مستقل معین را کرد. معین کرد. در وضعیت قبول شد که بحران‌های شدید یا عمیق اقتصادی بود، سیاسی بود و مردم خلق زیر تسلط مفکوره تحمیلی قرار داشت. پیشوای ملت برای چی خدمت تاریخی خلق میگویند که مثلا در وضعیت متشنج یک دلانه رأی خود را اظهار کردن و همگونه که اظهار می شود در کنستیتوسیون اراده مردم تجسم شده است. برای همین میگویند خدمت تاریخی مردم. اظهار شد که پس از قبول کنستیتوسیون حاکمیت دولتی برقرار شد و بار نخست کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان تجزیه حاکمیت دولتی را به 3 شاخه جدا کرد. می گفتید که در تحکیم دولتداری همین معیار کنستیتوسیون چه اهمیت دارد؟ در حقیقت درست قید کرده. در مورد نهی کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان مسئله تجزیه حاکمیت دولتی با حاکمیت قانونگذار، اجرایی و سودی معین کرده شده است. هر یک حاکمیت دولتی علاقه وظیفه های خود را میدونست، صلاحیت و وکالت های خود را میدونست. وابسته به همین طلبات ماده 9 وابسته به حقوق و عهده و وظیفه های قانونگذاری، حاکمیت قانونگذار، حاکمیت سودی، حاکمیت اجرایی علاقه قانون کنستیتوسیونی قبول گردیدند و این قانون کنستیتوسیونی وظیفه و وکالت صلاحیت همین مقامات را معین کرده بود. اکنون در تحکیم دولتداری این بسیار مهم است، زیرا که وقتی که مقامات یا حاکمیت دولتی علاقه هر یک حاکمیت وظیفه و عهده‌داری خود را میدوند، راهبری و ترقی پیش رفتن جامعه بسیار یاری میرسوند. مشخص و علاقه بحث بین همین حاکمیت به وجود نمی آید و هر کس علاقه میدوند که کدام وظیفه، کدام حقوق و کدام آزادی ها را سزاوار است. و در تاجیکستان موافق معیارهای کنستیتوسیون علاقه دولت ما دولت پرزیدنتی هست. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در یک وقت هم رئیس حکومت جمهوری تاجیکستان حساب می شود و بینید که همین طرز معین نمودن ساخت همین دولتداری علاقه چقدر پیشروی شد. یعنی برای همون دوره که علاقه یک نامعینی بود، همین نامعینی علاقه از بین رفت. علاقه شاخه‌ای که حاکمیت دولتی علاقه هر یک حاکمیت وظیفه خود را میدونست و در نتیجه قانونگذار قانونهای خود را قبول نمود، اجرایی باشد مسئله اجرایش یعنی قانون را در عمل، سود باشد نظارت عمومی درست و از روی عدالت عملی گردن این قانون ها را نظارت میبرد. ببینید که چقدر ساخت دموکراتی دولتداری تاجیکستان را همین چیز تجسم مینماید و فکر میکنیم که همین دوام 30 سال این قدر دوام در تاریخ اگر مهلت زیاد هم نباشد علاقه همین طرف مثبت بودن همین ساخت کنستیتوسیونی یا ساخت دولتداری را ما را مقرر نمود. تشکر زیاد. اساسی ساختار کنستیتوسیونی جمهوری تاجیکستان را شاخه‌های حاکمیت را به تنظیم درآورد. 26 سپتامبر سال 1999 تغییر مهمی که در همین سال گذرانیده شد این گذاشتن به پارلمانت کسبی بود و مجلس عالی به 2 پالات تبدیل یافت، یعنی پالات مجلس نمایندگان و مجلس ملی بود که این تغییراتی که در تجزیه حاکمیت وارد کرده شد بسیار دیگرگونی کلی هم در کنستیتوسیون بود هم در ساختار حاکمیت دولتی بود و من فکر میکنم که این هم بسیار چیزی یک ساختار لازم بود با تاجیکستان که پارلمان باید پارلمان کسبی باشد. علاقه پارلمان کسبی هم اونو را کارکرد کرده قبول کردن از نو که این یکی از پیشروی کنستیتوسیون دیگرگونی در کنستیتوسیون دیگرگونی مهم می باشد. همچنین به شاخه حاکمیت سودی نیز تغییرات وارد گردید و شروع عدلیه تشکیل کرده شده بود برای مستقلیت سودها. همین خیلی پیشنهادها بود و شروع عدلیه هم وقت تشکیل گردید سال 1999. خیلی بعد سال 2016 وقتی که 3 مرتبه با کنستیتوسیون تغییر لوا وارد گردید شروع عدلیه برهم داده شد وظیفه خود را که اجرا کرده بود برهم داده شده بود و صلاحیت و وکالت های آن
ба суди олии ҷумҳурии тоҷикистон ва суди олии иқтисодӣ вобаста карда шудааст. ташаккури зиёд. дар ибтидо изҳор кардед ки пешвои миллат аз рӯзҳои нахуст ҷонибдори шакли идоракунии президентӣ буданд. мегуфтед ки бартарият ё фарқияти шакли идоракунии президентӣ аз дигар навъҳои идоракунии давлатӣ дар чӣ зоҳир мешавад? шакли идоракунии президентӣ пеш аз ҳама ман фикр мекунам ки амин давлати соҳибихтиёр ҳуқуқбуниёд дунявӣ ва ягона ин шакл бо ҷамъ овардани мардум якдигарфаҳмӣ ва якасардорӣ бисёр муҳим ва зарур буд дар он давра. чунки бибинед ки ҳамин ҷумҳурии президентӣ бисёр як салоҳияти васеъ ва сулҳоварона дорад ва тамоми ҷанбаҳои сохтори ҳокимияти давлатӣ, ҷомеаи шаҳрвандӣ ва рукнҳои конститутсияро ҳама тарафа аз тарафи президент муайян карда мешавад, таҳлил карда мешавад ва ба сохторҳои ҳокимияти давлатӣ тақсим карда мешавад. яке аз ҳамин бартариҳои ҷумҳурии президент ҳамин аст ки салоҳият ва пеш аз ҳама идораи ҷумҳурӣ, шакли идораи ҷумҳурӣ, тамомияти арзӣ, моҳияти демократии ҷумҳурии тоҷикистон ки мувофиқи конститутсия, мувофиқи моддаи 100 тағйирнопазир аст. ин ба салоҳияти пеш аз ҳама президенти мамлакат вобаста аст ва президенти мамлакат аз номи ягона шахсе ки аз номи халқи тоҷик баромад мекунад ва вакилони маҷлиси намояндагон ва маҷлиси миллӣ дар ҷаласаи якҷояи худ. ин аст яке аз рукунҳои асосии ҷумҳурии президентӣ. ҳар як қонун ва новобаста ба чӣ гуна қонунай аз он ҷумла конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон бояд ки ҳамун орзую ормони ҳамон миллата ифода кунад. бале мафкураи вая, фарҳанги миллиша, забонша, маънавиятша, динша, мазҳабша ва дар ҳамин чизое ки номбар кардем яку якбора амалӣ карда намешавад. бале бале чунки муносибатҳои ҷамъиятӣ дар шароити ҷаҳонишавӣ ва умуман бунёди давлати муосир хеле зуд тағйир меёбанд. خیلی زود تغییر می‌یابند. ممکن ما دولتی پارلمانتی بکردیم، لیکن ما با آن آرزو و آرمانی که برای استواری دولت روانه کرده شده بود تیار نبودیم. اینا باید در خاطر ما داشته دانیم. در همون شرایط ما حالی چیزی که قید کردیم با یک صلح و وحدت نامده بودیم. قانون‌های زیادی پراکنده داشتیم که حاضر باید تهیه از سری نو باید تحریک کرده میشد. تنظیم در آورده. یگانگی ملت لازم بود. از اینجا برای همون شرایط و دوره گذشته جمهوری پرزیدنتی این واسطه نائل شدن به همون آرمان‌هایی که در دیباچه چیز ما مقرر کردیم. بله. باید یک نکته دیگر رو قید کردن ضرور است که همین طرز اداره کنی دولتی پرزیدنتی با منتالیته مردم ما با فرهنگ مردم ما با تاریخ مردم ما بسیار بسیار علاقه‌مندی دارد. چون که هر یک خلق ساخت دولتداری خود را خود معین میکند و ما سنمی کنستیتوسیا ساخت دولتداری پرزیدنتی رو مردم تاجیکستان معین می‌کنند. ما تاریخ پیدایش دولتداری بسیار در جهان رو میدونیم که یکی از شکل‌های بهترین دولتداری این شکل پرزیدنتی است. چون که وقتی که راهبری دولت مسائل اساسی سیاسی دولتی رو در نظر داریم از یک نفر اداره کرده می شود البته این خوبتر است. چون که مردم ما از قدیم با همین شکل مایل دارند و این برای پیشروی جامعه بسیار مهم است و تاریخ همین 30 ساله به این شهادت میدهند. طبق معیار کنستیتوسیا خلق از سرچشمه حکومت دولتی خلق
سرچشمه حکومت دولت یا بیانگر صاحب اختیاری محسوب می شود. خب کنستیتوسیا اساس گذاشت که در جمهوری تاجیکستان قانونگذاری ملی رشد نماید. از این نگاه سرچشمه تمام قانونها به حساب می رود. در این راست چی نظر دارید؟ باید همین قید نماییم که ما تا کنستیتوسیا هم قانونهای زیادی قبول کرده بودیم. بله. اینجا یگان جای چیز نیست، شبهه نیست. لیکن قانونهای قبول کردهمان در چنان مخالفت قرار داشتن که نمیتونستند برای رشد جامعه مساعدت کنند. چون که ما حاضر دورنمای سیاست ما معلوم نکرده بودیم. در مخالفت بین همدیگری قرار داشتند. البته بله. اینا در قانونگذاری اکثریت دولت ها و در همه و عالمانی که به همین ساحه مشغولن نوشته میشه که جنگ قانون ها مینامیدن. فهمیده ایستادین؟ مخالفت باعث چیز تطبیق نشدن چی میشد؟ قانون میشد. معیارهای کلیزانی. از اینجا کنستیتوسیا لازم بود که دورنما را معین کند. به همه گونه مخالفت ها چی گذارد؟ خاتمه گذارد. بله بله. من یک مثال عادی. ما صاحب استقلال نشدیم و 21 فوریه سال 1990 قانون درباره دولتی گردانی و خصوصی گردانی قبول کردیم. من اکنون یاو گرفت. حال شکل مالکیت خصوصی وجود نداره. همون وقت نداشت. ما مالکیت خصوصی گفته در کنستیتوسیا اگر 1994 معین کرده باشیم در کودکس مدنی 2007 معلوم کرده باید. ببینید چقدر پرابلم ها چی داشت؟ جای داشت. از اینجا نقش کنستیتوسیا همچون محور سیاستی حقوقی، همچون محور رشد قانونگذاری تاجیکستان نهایت مهم است. یک چیز فراموش کردن در کار نیست. همون وقت بعد قبول کنستیتوسیا با امر جناب عالی محترم پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امام علی رحمان گروه های کاری ماه ایون سال 1995 تأسیس داده شدند و ما شروع کردیم به نوشتن قانون های جمهوری تاجیکستان. یعنی علاقه معلوم بود که باید چیکار کنیم. لیکن در همینجا باز پرابلمی وحدت و صلح به میان آمد. ما اول همه قانون ها را قبول کردیم که برای وحدت کشورمان یک پارچگی مساعدت میکردن. بله. مثال کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان دیدین؟ این باید کاری سهل نیست. بله. کاری سهل نیست. و دیگر قانون هایی که ما میتونستیم که اکنون به مصالحه بیارم ما را. بله. از اینجا ما تو پارلمانتی نو هم قانون های زیاد قبول کردیم و در اون گروه ها من اشتراک دارم بیوسته. لیکن فکر میکردیم که برای وحدت و یک پارچگی هر چیز زودتر همین قانون رو قبول کنیم که به منفعت ملت ما همون دولت چی بود؟ موافق بود. سازگار باشه. سازگار بود. بعد این پارلمان آغاز شد. من همونجا وکیل بودم. اولین وکیل ها بودیم. بعضی ها میگویند که چقدر شما قانون قبول میکنیم؟ چی لازم؟ آخر فضای خالی را با زیر نظارت قرار دادن در کار. اگر ما اون فضا را با زیر نظارت نگیریم حقوق و آزادی های انسان پایمال می شود. بله. برای جامعه چی میکنیم؟ خلل میرسونیم استواری جامعه. برای همین ما در آن وقت خیلی خیلی زحمتی زیادی میکشتیم برای قانون ها، برای که لازم بود. لیکن یک چیز اعتراف کردن در کار که همون پارلمانتی همون وقت در رشد قانونگذاری ما سهمی با سزا گذاشت. خیلی با پیشروی چیکار کرد؟ مساعدت کرد. اکنون قانونهای کهنه از بین رفتن. قانونهایی که عادی کرده گویم با همون ساخت مطابقت چیز نمیکرد. همه قانونهای ما ملی برای که ما صاحب استقلال هستیم. در آن مفکوره ماهیت زندگیمان، رشد اقتصادیاتمان، فرهنگ ملیمان، مدنیتمان افاده می‌یابد. بیرون از فرهنگ ملی یا اینکه معرفت ملی خیلی که امروز میگیم زبان و دیگر چیز هیچ خیلی قانون وجود داشته نمیتواند. باید که تجسمگری ارزش‌های ملی باشه. 4 کنستیتوسیایی که ما داشتیم قانون کنستیتوسیونی وجود نداشت. آخران مراتبه در همون اجلاسیه 12
қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи райпурсӣ қабул карда шуд ки ҳамчун қонуни конститутсионӣ қабул шуд. барои чӣ ҳамчун қонуни конститутсионӣ? Чунки аз ду ҳиссаи вакилон ба тарафдории овоз дидан он қонун қабул шуда ҳисоб меёбад. дар конститутсия аллакай дар ҳозир 17 қонуни конститутсионӣ фаъолият кардааст ки аз қонунҳои оддӣ вобаста ба қабули онҳо, вобаста ба бевосита ин падидаҳо дар конститутсия омада шудааст, қабул карда шудаанд ки ин як дигаргунӣ, як диди нав аст. хусусияти хоси хуби Конституцияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар танзими қонунгузорӣ дар Тоҷикистон дар ин аст ки дар Конституцияи мо меъёри махсус вобаста ба масъалаи мустақиман амал намудани Конституция нишон дода шудааст. вақте ки дигар қонунҳои қабул карда агар хилофи Конституция бошанд, аллакай меъёри Конституция бевосита амал мекунад ва ин дар таҷриба низ амалӣ шуда истодааст. дар таҷрибаи судӣ ман дар назар дорам. барои ҳаминам ин меъёр бисёр меъёри хуб аст. дар дигар конституциё баъзе конституцияи чиз пешбинӣ нашудааст ва анамин танзимгари қонунҳо ҳам мебошад. ва Конституцияи ҷумҳурии Тоҷикистон эътибори олии ҳуқуқӣ дорад ва аз ҳамаи дигар қонунҳо боло меистад ва дигар қонунҳое ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон қабул карда мешаванд бояд ба меъёру талаботи Конституцияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавобгӯ бошанд ва ин танзимгари тамоми қонунҳо ҳисоб мешавад. хеле ки устод дар ин бора гуфта гузаштанд. изҳор кардед ки қабл аз конститутсия, яъне сухан дар бораи нақши конститутсия дар ба низом дар овардани қонунгузории миллӣ рафт. изҳор доштед ки қабл аз ин қонунҳо дар ҳолати мухолиф қарор доштанд ва конститутсия қабул шуд, меъёри санади олии ҳуқуқӣ будани онро мушаххас кард ва изҳор карда шуд, дар конститутсия муқаррар карда шуд ки меъёрҳои он мустақиман амал мекунад. яъне пас аз ин ҳар қонуне қабул шуд ба меъёрҳои Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон суфта карда шуд, мутобиқ гардонида шуд. вақте ки конститутсия қабул мешавад, то қабули конститутсия асосҳои сохтори конститутсионӣ номуайян буд то дараҷае ва ҳатто аз ҷиҳати иқтисодӣ масалан мо метавонем мисол биёрем ки колхозҳо буданд, дигар чиз вақте қонунҳои қабул мекарданд, шояд дар як маҷлиси парлумон гурӯҳе ба як сохтори дигар қонуна қабул мекарданд ё ки баъдтар оне ки сохтори нав озод будани соҳибкорӣ ва ба ҳамаи саволҳое ки гуногун буданд, масалан мухолифатҳо буданд, аллакай худи халқи Тоҷикистон ҷавоб мегӯяд ки конститутсияи мо ҳама асосҳои сохтори конститутсионӣ, шакли сохти давлати, дигар рукнҳои давлатдория вақте муайян мекунад, қонунҳои минбаъда дар асоси ҳамин конститутсия қабул мешаванд ва ба ҳамаи ин мухолифатҳо хотима бахшида мешавад. яъне дигар самти рушди давлатдории мо аниқ муайян аз ҷониби худи халқи Тоҷикистон бевосита муайян карда шуд. дар заминаи меъёрҳои конститутсия ки аз моддаи 41 сар мешавад, баъд аз он ҳар шахс ҳуқуқ ба таҳсил дорад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар шахс вазифадор аст ки қонунҳоро донад, аз ҷумла конститутсияро донад ва риоя намояд ва моддаҳои баъди 42 ва 43 дар бораи ҳифзи манфиатҳои давлати миллат, истиқлолият, сулҳ, оромӣ соҳбат меравад. яъне бо дар назар дошти ҳамин ҳифзи манфиатҳои миллӣ, ҳуқуқ ба таҳсил, ду қонуни миллӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон қабул карда шуд ки ин яке қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак, қонуни дигар ин қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон аст. яъне ҳуқуқи ташаббуси қонунгузории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар қабули ҳамин ду қонун барҷаста мушоҳида мешавад. назари шумо дар ин росто чӣ аст? бо ташаббуси бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои муъаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ хеле шумо қайд кардед қабул карда шуданд. яъне пеш аз ҳама аввал қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ҷашну маросимҳо соли 2007 қабул гардида буд ва мақсад аз қабули ҳамин қонунҳо ин гирифтани пеши роҳи зиёдаравӣ, пеши роҳи анъану ҷашнҳое ки барои мардум зарари бисёр мерасониданд. бале хай худ фикр кунед ки худи як гузаронидани ҳамин дафну ҷанозаву ва дигар ани масъалаое ки ба ҳамин муносибатҳо дахл доранд чӣ қадар хароҷотҳои зиёдатӣ буданд, чӣ қадар баҳудаву беҳуда мардум ба исрофкорӣ
به هر خیل چیزهای نالازمی دست میزدن و بعد قبول همین قانون بسیار چیزها از بین رفت با مردم سبکی آورد، چه از جهت اقتصادی چه از جهت دیگر مسئله ها، یا یکی اینمی توی و دامادی و عروسی و دیگر جشن ها رو بگیرید چقدر مبلغ های زیاد صرف میشد. آهسته آهسته رفته رفته در نتیجه تبلیغ و تشویقات و قبول همین قانون البته بسیار این چیزها از بین رفت و از جانب مردم تاجیکستان بسیار خوب قبول کرد. و حالا بینید که پیش خود یک مسابقه بر این بود، اگر همسایه توی خوب کند باید همسایه دیگر از وی توی خوبتر کند که باعثی خراجات و باعثی همین بین مردم یک نادرکاری چیزها به میان آمده بود و همین چیزها شکرانه از بین رفت و کسی که خواهد همون بسیار چیزها رو مسئله ها رو میکنه، نخواهد نه. البته قانون این چیز رو به تنظیم در آورد و برای بهبودی مردم. یا یکی مسئله مسئولیت پدر مادر سال 2011 قبول کرده بود. اول مثال این هم قانون هم بینه که چقدر برای پیشرفتی تحصیلات، برای پیشرفتی یعنی مسئولیت پدر و مادر، پیش بسیاری پدر و مادران اما فرزند کردن به وی اهمیت نمیدادن. وی فرزند در کجا میگردد، با کی میگردد، چه تحصیل میکند نمیکند. علاقه همین قانون بسیاری پدر و مادران رو مسئول نمود که از بالای تعلیم و تربیت فرزند خود اهمیت یان طرف لباس، طرف اجتماعیات کودک، طرف خوراک و دیگر چیزهای کودک رو اهمیت یان که تو وی کودک در آینده اقلا برای همون پدر و مادر خود یک فایده بیارد. یعنی به دولت ضرر نبیارد، کوچکر نشود. یک شخص برای دولت که برای خود جامعه با وی رسد که ایوای اقلا دولت یا همون خود عائله ضرر نبیند. همه همین قانون ها رو بسیار وقتا قانون های ملی میگویند ممکن از جهت درست هم باشد، چون که در دیگر دولت ها چنین قانون ها قبول نشده است، فقط با پیشنهاد پیشوای معظم ملت این قانون قبول شدن و بعدا من تغییر لایحه ها رو نیو از نو قبول گردیدن. بنابر پیدا کردن در تحریر نو از نو قبول شدن، از نو قبول گردیدن و این قانون ها علاقه عمل شدن، مردم قبول کرده است و برای مردم البته فایده زیاد آورده. جناب عالی به خاطر باشد در واقعی با آموزگاران گفت که با فعالیت آموزگاران چیکار نکنید، دخالت نکنید. این برحق نیست. سخن مقامات حفظ حقوق نداره در وقتی درس رفته مکتب در آمده و فعالیت بی‌واسطه آموزگار چیکار کند، خلل رسانه. این بسیار سخنی بزرگ است. سبب چی؟ در مکتب اکثریت جوانان هستند تربیتگر امروز. کدام دههایی که ما نمی‌رویم ما حس میکنیم دیرکتوری مکتب، همون چی میگن مدیر قسمی، همون تعلیم، خودی آموزگارای جوانان و یا خودی و یا با همون تربیت چی دارن، محتاج دارن، نیاز دارن. بالای این در رفته و با چیزی وای دخالت کردن ممکن که وای همینو چیکار نکند، با خود قبول نداند. چون که جوانان رو ما باید چیکار کنیم، تربیت کنیم. از اینجا پرابلم های دیگر جامعه با وجود آورده ایستاده است. پرابلم اینترنت. میبخشید در یک خانه امروز در خانه ها اینترنت وای فای میگیم چی ماندگی هستند؟ وای فای است، اینترنت. کودکان علاقه بسیار ماهرانه این استفاده میبرند. این ندارن تلفن، مادرش تلفنش اینترنت نداره، مثال دیگر چیز نداره، لیکن پدیز خانه در میبروی همه کودک همون رقمای دیگران را گرفته است، ای همون تماشا دارد. انا پرابلمی تاثیر بیزنس بچی تربیه، تاثیر تجارت. برای این مسئله تربیه نسل نورس از جامعه هم وابستگی دارد. جامعه باید مسئولیت به گردن گیرد، با فعالیت تربیه پدر و مادر تاثیر منفی نرساند. وابسته به قانون تنظیم عنعنه و جشن و مراسم علاوه کردن ممکن است که یک تشبث بسیار جدی سیاسی رهبری دولت بود، چون که از یک طرف این مسئله هستند که جامعه شهروندی معین میکنند، دایره حیات خصوصی مردم هست و اکثرا با عادت و عنعنه تنظیم میشه. در قطور حقوق یعنی دایره تنظیم دیگر معیارهای اجتماعی هست، لیکن از اونه که زینه معین تاریخی واقعیت حیات مردم
талаб кард ва моддаи 14 конститутсия ҳам асос медиҳад ки ҳуқуқҳои инсону шаҳрванд мумкин аст ки вобаста ба тартиботи ҷамъияти амнияти аҳолӣ дигар асосҳо маҳдуд карда шавад ва дар ҳақиқат қабули ҳамин қонун бисёр баҳснок ҳам буд ва мувофиқ ба ҳамон менталитети миллии мо ба сатҳи фаҳмиши мардум қабул карда шудааст ва як нав рисолати муайяни таърихӣ дар рушди иқтисодии кишвари мо гузоштааст. аз қонуни танзим суҳбат кунем. ҳадафи он аз байн бурдани як одатҳои номақбул ва хурофотӣ дар миёни мардум буд ки ин одатҳо асалан одатҳои эътиқодиянд ва ба эҳсоси мардум ба эътиқоди мардум бозӣ кардан кори саҳл нест ва дар муҳокимаи мардум гузоштани қонунҳо ва пас аз он қабул кардани қонунҳо мусоидат кард ки ҳамин анъанаҳои ноҷо аз байн рафта шаванд ва барои фароҳам овардани шароити зиндагии арзандаи мардум замина гузошта шавад ва ҳамин ҳамон гуна ки изҳор доштем татбиқи меъёри конститутсия аст ки тоҷикистон давлати иҷтимоӣ буда барои ҳар як инсон шароити зиндагии арзандаро фароҳам меорад. фароҳам овардани шароити зиндагии арзанда дар баробари қабули ҳадафҳои стратегӣ ҳамзамон тавассути танзими муносибатҳои ҷамъиятӣ тавассути қонун ба даст омад ва инро мо дар қабули қонуни танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии тоҷикистон шоҳиди ҳол шудем ва дар бораи қонуни масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак сухан кунем. ҳамоҳангии ҳамкории мутаносибаи байни муассисаҳои таълимӣ, оила ва ҷомеаро мушаххас кард, вазифаҳои онҳоро муқаррар кард ва ин барои таълиму тарбияи насли наврас албатта мусоидат кард, сабукиҳо овард. ҳар ячейкаи ҷомеа вазифаи худро, масъулияти худро донист. хуб, дар дебочаи конститутсия гуфта мешавад ки мо худро дар назди наслҳои гузашта, имрӯза ва оянда масъул ва вазифадор меҳисобем. бисёр ба маврид аст ки дар ҳамин ростои суҳбат ҳамин меъёри дебочаро шарҳу тавзеҳ диҳем. масъулият дар назди наслҳои гузашта албатта ин ишора ба ҳамон таърихи бузурги миллати мо мекунад ки мо дар тамаддуни ҷаҳонӣ бисёр нақши муҳим доштем ва ҳамин рисолате ки ҳамон насл дошт, яъне дар назди наслҳои гузашта нигаҳ доштани давлати миллӣ, ҳамаи он талошҳое ки дар гузашта чи давлатмардон буданд, чи олимону мутафаккирони мо дар роҳи ҳамин рушди ҳамин тамаддуни ориёии тоҷикӣ гузошта буданд, ҳамин масъулият дар ҳақиқат дар ҳамон давра эҳсос карда мешавад ва ҳамчунин худи ҳамон насле ки дар ӯ давра буданд барои мин баъд ба ваҳдат омадану пояҳои давлатро мустаҳкам карданд ва ҳатман ки барои наслҳои оянда нигаҳ доштани ҳамин давлат, ҳамин ришта накандан, яъне истиқлолияти давлатия нигоҳ доштан, ҳамон масъулияту уҳдадория тасдиқида ёфт, собит кард ва дар ҳақиқат оне ки дар дебочаи конститутсия гуфта мешавад, аз як тараф қисми ҷудонашавандаи ҷомеаи ҷаҳонӣ будана ҳамчун субъекти муносибатҳои байналмилалӣ донистан дар қатори дигар халқу миллатҳо аз як тараф, аз ҷониби дигар дар муносибатҳои дохилӣ, яъне дар назди наслҳои гузаштаи имрӯза масъул донистани бисёр муҳим буд. мо ҳамин конститутсияро ҳамин хел қабул накардем. мо арзишҳои гузаштамона дар назар доштем. орзую ормони миллатамона дар назар доштем ки як давлати мустақил шавем. агар ба қисми 3 моддаи 14 назар афканем, мегӯяд ки ҳуқуқу озодиҳои инсон мустақиман, яъне бевосита амал мекунанд. мақсад, мазмун, татбиқи қонунҳо, фаъолияти ҳокимияти қонунгузор ва дигар мақомоти ҳокимияти давлатиро муайян мекунад ва ба воситаи ҳокимияти судӣ таҳким бахшида мешавад. ана бубинед чӣ қадар муқаддас. ана мо арзиши олӣ доштан ки дар қисми якуми моддаи 5 ифода ёфтааст, дар конститутсияи мо мазмунан ниҳоят будааст. ҳамин дебоча як бисёр калимаи муҳима
қисми ҷудонашавандаи ҷомеаи ҷаҳонӣ мебошем. бале яъне ки мо ҳамин конститутсия пеш аз ҳама дар созмони милали муттаҳид ба қайд гирифта шудааст ва ҳадафҳои сулҳҷӯёнаи пешҳои миллат, ҳадафҳои стратегии пешҳои миллат дар ҷомеаи ҷаҳонӣ мавқеи бениҳоят муҳим дорад ва пешниҳоди пешвои муаззами миллат дар ҷаласаи созмони навбатии милали муттаҳид оид ба қабули қаҳдномаи 10-солаи сулҳ барои наслҳои оянда ин як пешниҳоде аст ки ҷомеаи ҷаҳонӣ ман боварии комил дорам ки ина қабул мекунад созмони милали муттаҳид ва мо бояд ки дар ин раванд барномаҳои сулҳро пеш аз ҳама таҷрибаи сулҳи тоҷикон истифода барем. конститутсия муқаррар мекунад ки тоҷикистон қисми ҷомеаи ҷаҳон аст ва сиёсати сулҳҷӯёнаро ба амал татбиқ менамояд ва тоҷикистонро ҳамчун кишвари мустақил ба ҷаҳон муаррифӣ кард ва санадҳои ҳуқуқи байналмилалӣ қисми таркибии низоми қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистонро ташкил медиҳад. яъне конститутсия ҳам сиёсати дохилиро мушаххас кард ба танзим даровард, ҳам сиёсати хориҷии тоҷикистонро. бубинем ҳамин ташаббусҳои пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ки ин таҳкими 10-солаи сулҳ барои наслҳои оянда ташаббуси ҳафтуми пешвои миллат ба ҳисоб меравад. аз як тараф дарки масъулияти узви ҷомеаи башарӣ будан бошад ё ин ки дарки сарнавишти ягона доштани инсоният бошад, аз ҷониби дигар дар заминаи татбиқи меъёрҳои конститутсия ва ҳуқуқу ӯҳдадориҳои байналмилалӣ рӯи даст гирифта шуданд, ба амал омаданд. бисёр ба маврид аст ки идомаи суҳбати мо шумо дар ҳамин росто бошад. дар ҳақиқат 10-солаи таҳкими сулҳ эълон кардан ин аз мун хиради азалии миллати мо ба вуҷуд мебиёяд ки роҳбари давлати мо дар таҷрибаи ҳамин замони соҳиб истиқлолӣ ба инро собит карданд. собит карданд. чунки бе сулҳу ваҳдат ягон хел иттиҳоди муайян вуҷуд дошта наметавонад. рушди давлатдорӣ ҳам чиз намешавад. рушди бонизом, рушди бонизоми давлатдорӣ намешавад. аз ин ҷо дар таҷрибаи худ ба дигарон тавсия карданд ки мо ҳамина гузаштем, дидем ба чашмон. ягон ҷангу низо ба оқибати нек оварда намерасонад. ва ина иқрорам шуданд, ба дигаро ҳам фаҳмонданд ва ман боварӣ дорам ки дигаро ҳам ина хуш мепазируфтанд. лекин гурӯҳе ҳаст ки ҳамина намехоҳад бо. давлатҳое ҳастанд ки ҳамина чиз намехоҳанд. конститутсияи мо ба сиёсати дарҳои кушоди кишвари мо мусоидат мекунад ки давлати мо пеша кардааст. муҳтарам ҷаноби олӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон пеша кардааст. албатта дар матбуоти баъзе давлатҳо агар эътибор тиҳед ҳамин сиёсатам ва ё парастиш кардан намехоҳанд. ин ман доим гӯш мекунам. лекин сиёсати дуруст аст, оқилона аст. хоҳӣ ки тинҷ зиндагӣ кунӣ, ба ҳамсояу ба атрофиён чӣ муроса кун. ина мо бояд иқрор шавем. натиҷааш ҳамин буд ки имрӯз 186 давлати дунё қатъи мо алоқаи дипломатӣ дорем. ин оё кам аст? агар дар дунё 193 давлат ва 230 кишвар вуҷуд дошта бошад, мо ба 186 та чӣ дорем? равобит, алоқа дорем, ҳамкорӣ мекунем. 192 давлати дунё моро эътироф кард. ҳамин ҳам хизматҳои ҷаноби олӣ аст. ба ҳамун иқдомҳое ки чиз аз минбари созмони милали муттаҳид иброз мекунанд. ва ҳамин мардум дарк мекунад ботини ҳар як инсона. некхоҳии роҳбари мо ҳам дар ҳамин ифода меёбад. дар он толор шиштагӣ одамҳои оддӣ нестанд ки ина дарк накунанд. ва ҳамин эътирофе ки нисбат ба ҳамин гуфтаи ман карданд, гуфтани аст ки сиёсати пешкардаи арбоби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, ҷаноби олӣ муҳтарам президенти тоҷикистон эмомалӣ раҳмон сазовори таҳсин ва дастгирии тамоми ҷомеа аст. барои он ки давлат бо низом рушд намояд, муътадил рушд намояд, зарур меояд ки қонунҳо риоя шаванд бошӯрона,
хиратмандона ва барои ин сатҳи маърифати ҳуқуқи ҳар як шаҳрванд зарур аст. пешвои миллат муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон дар паём дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ аз 28 декабри соли 2023 бо назардошти қабули 30-солагии Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ эълон карданд ва яке аз василаҳои риоя донистани меъёрҳои Конститутсия ин маърифати ҳуқуқӣ аст. бисёр ба маврид аст ки анҷоми суҳбат дар ҳамин хусус сурат бигирад. яъне бо дар назардошти баландбардоштани маърифати ҳуқуқии ҷомеа, риояи Конститутсия, ҳифзи асосҳои сохтори конститутсионӣ, рушд таъмин намудани рушди бо низоми давлатдории миллии мустақили мардуми тоҷик. як чизи хеле муҳим аст ки аз рӯзе ки мо конститутсияро қабул кардем давлати мо ба ҳамин кор машғул аст. агар эътибор диҳем аввалин баротиба асосҳои давлат ва ҳуқуқ китоб навиштем барои талабо муҳассилон. ҳала соли 95 аллакай ва ҳамаи мактабҳои таҳсилоти миёна ба ҳамин таъмин буд. ин аллакай гуфтани гап ки давлат вазифаша иҷро мекунад дар ин масъала. аз тарафи дигар бинед ҳамаи қонунҳо дастраси тамоми ки аст мардум аст. кадом вақте ки хоҳӣ ва истифода бурда метавонӣ. аз тарафи дигар маърифати ҳуқуқӣ ин маҷмӯи донишҳои ҳуқуқӣ аст ки ба шахс тааллуқ дорад. мақсад аз он баландбардоштани шуъури ҳуқуқии инсон аст ва дар ҳамин замина устуворгардонидани фарҳанги ҳуқуқӣ аст. яъне агар маърифати ҳуқуқӣ баланд бошад, шӯрнокии инсон баланд бошад, тартиботи ҷамъиятӣ риоя карда мешавад, ҳуқуқвайронкунӣ кам мешавад, фарҳанги ҳуқуқии инсон баланд мешавад. барои ҳаминам дар ин масъала бисёр гуфта метавонем. барои чӣ? гап дар ин ки ҷомеа ҳамин хел аст. як қисм аксарият тартибота риоя мекунад, гурӯҳе ҳаст ки хоҳӣ нахоҳӣ баъзе вақт дониста баъзе вақт надониста чиз тартибота вайрон мекунад. пешниҳод дар бораи соли маърифати ҳуқуқӣ эълон кардан ям сари вақтӣ буд. чунки шахсе ки соҳиби маърифати ҳуқуқӣ бошад, рафтори вай аллакай рафтори одилона ҳаст, рафтори вай барои ҷомеа зарур аст, рафтори вай пеши роҳи ҳуқуқвайронкуниро мегирад. дигар тараф он аст ки ҳар як шаҳрванд бояд конститутсияи ҷумҳуриро донад, қонунҳое ки дар Тоҷикистон қабул карда мешавад онҳоро донад ва аз онҳо истифода бурда тавонад, ҳуқуқҳои худро ҳимоя карда тавонад, ҳуқуқҳои дигаронро поймол накунад, дар ҷомеа шахси намуна бошад ва соҳиби маърифати ҳуқуқӣ будан тавре ки устод қайд карданд. ин вазифаи ҷонии ҳар як шахс аст. баъзан вақт соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ эълон шуд, бояд ҳама вақт шахсҳо мардуми халқи Тоҷикистон бояд аз болои худ кор кунанд, қонунҳоро донанд, маърифати худро баланд бардоранд. чунки баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шахс дар рафтори ӯ маълум мешавад. шахсе ки соҳиби маърифати ҳуқуқӣ аст дар оиладорӣ намуна ҳаст, чунки вай аллакай муносибатҳои оилавиро медонад, кодекси оилавиро медонад, дар муносибатҳои зиндагӣ, истиқомат, манзил вай аллакай рафтораш дигар аст. вобаста ба истифодаи замин ки замин мулкияти истисоии давлат аст, қонуншиканӣ намекунад ва дигарое ҳаст ки боиси осон зиндагӣ кардани ӯ аст. барои ҳамина вақте ки шахс қонунро медонад, аллакай рафтори вай дигар хел аст, ҳуқуқвайронкуниҳо кам мешавад, махсусан ҷавонон. манам ҷавонони моро бинем бисёр вақта аз надонистани қонун даст ба ҷиноят мезананд. ин ҷиноятҳои экстремистӣ, ифротгарӣ ки ҷомеаро ноором мекунад. агар шахс ҳуқуқҳои худро донад, аз ҳуқуқҳои худ истифода бурда тавонад, аллакай даст ба ин гуна ҷиноятҳои номатлуб намезанад ва оромии ҷомеа, амнияти ҷомеа, тартиботи ҷамъиятӣ ҳама вақт риоя мешавад. ҷомеае ки дар онҷо маърифати ҳуқуқӣ ҳаст, аҳолияш аз ҳуқуқҳои худаш бархурдор ҳастанд, хабардор ҳастанд, давлатҳо пешрафта шуданд, давлатҳо аз ҳар ҷиҳат устувор ҳастанд ва ҳамин таҷриба дар мо ҳам ҳамин самт интихоб карда шудааст. ташаккури зиёд барои суҳбат, барои ибрози андешаҳо. дар маҷмӯъ маърифат аз ҷумла маърифати ҳуқуқӣ инсони комилро тарбият мекунад, инсони ворастаро тарбият мекунад.
و اطمینان و باور این است که بیننده عزیز مخصوصا جوانان که قشر فعال جامعه هستند با تماشای صحبت ما و شما دیدن صحبت ما و شما بهره میبرند و این برداشت های خود را در رفتار هر روزه خود کاربست میکنند و با نشان دادن شعور حقوقی خود، فرهنگ حقوقی خود، رعایت خردمندانه قانون ها در حدود تاجیکستان خود را برای رشد باثبات تاجیکستان مسئول می حسابند. برنامه در موضوع روز در اینجا به پایان می رسد. برنامه های دیگر تلویزیون تاجیکستان ادامه دارند.